азиз, фақат ами тарзи тайёр кардани қаҳваи туркиро мепурсед. ин ҳозир Нилош мода тайёр мекунад, мефаҳмона. Нилош ака фаҳмондар нишон дода фаҳмон канӣ чиқа мекунем? ина барои ду каса озӣ каданем. Барои ду каса 2 қошуқ мисол медозем. 2 қошуқ. Ҳама намуди ами кофе, ами хокакӣ мешавад. ина бо хай мисол 2 қошуқ дигар ширин мисол ки дӯст доран, 2 қошуқ дигар шакар. ина ака овам 2 стакан. Чен када медозем ки чениам биям. ина баъд хай баъд монда шуми аралаш мекунем. мисол шумо агар хеле макина надошта бошед дар любой намуд посуда метонем ки бикунем. Ино хеле специальни машина доран ки вақте тайёр мешавад худаш хабар медиҳад. Не ки агар шумо хеле машинка надошта бошед, дар посудаига агар бикунед, дар тори сараш местен ки сар наравад. Чиба ки тез дар сар меравад. Бо ини хеле алоҳида падносако доштена. хеле мекунам ки мисол ҳар каса ба худаш хеле падносча тайёр карда алоҳида мемонад. Ову шириниву